ва ҳамчунин бародари мо Фирӯзҷон Абдулкаримов Кӯҳои баланди Бадахшон аз помири худмон. Проводник очень хороший боец, я его бои посмотрел, он в ВСА много раз дрался. Бадахшони зебоманзар забонҳои ниҳоят зебо вуҷуд доранд, забонҳои шуғнонию, забонҳои язғуломию, хато накун бо ягон забони дигарам ҳаст. Мун ҷои худмон то Хороғ омадан муда 6-7 рӯз дар кор буда. Раҳ набуд. Мисол пиёда мерафтам. Бачаҳои Бадахшон вақте мебинанд дастгирӣ мекунанд ку дастгириҳошон даже дига хеле акай Баҳриддин гуфт дар ҷои мо зиндагӣ кардан худш як қаҳрамонист. Сами гӯяд намин тинҷи оводӣ бошад ҳамаш мешавад. Иншоаллоҳ бо созтар мешавад. Одамон аз дӯстии ёбанбахт душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. Ман ранше зал доштам ҳамин Москвада. Ҳамин вес Тоҷикистон гум хато накунам. Пеш ман омадам бепул машадам. Санаи 11 июл бо ҳамроҳии Фирӯз бо ду намояндаи дигари ватани азизи мо баромад мекунанд. Ин Дамир Аминов ва Наибов баромад мекунанд. Хоҳиш мекунам дӯстони азиз биёен ҳамакаса сарҷам ҳам файти Фирӯза гузаронем бо сари баланд иншоаллоҳ ва ҳам файти ин ду бачаки дигарам гузаронем. Ҳамаро жда дорем. Биёед тем боле се каса аз хато накунем. Се кас мезанем, ҳамакаса дастгирӣ кунед, бо газават мекунем, ҷанг мекунем. ва каме ҳам бошад шуморо хурсанд мекунем. Бо мутобиқ мекунем. Запис идёт? Бисмиллаҳ. Акай Фирӯз, ассалому алайкум, хуш омадӣ ба барномаи мо, ба подкаст. Дар бораи худ бачаҳо информация кам доранд, лекин ки намедона Фирӯз бародари мо рекордш айни ҳол 8-1 ва санаи 11 июл дар созмони OpenFC дар мусобиқаи бигем хато намекунем таърихӣ баромад хоҳад кард. Дар ҳамин карт баромад мекунад Алексей Олейник, легендаи российския ММА ва соглавное событияш Дамир Аминов, карате бойс, бисёр одам мешиносанша, бачаки ёш буд, баромад карда буд, аллакай шӯҳрат ёфтаги медийка дора. Ва ҳамчунин бародари мо Фирӯзҷон Абдулкаримов аз ҳамун Кӯҳои баланди Бадахшон аз помири худмон баромад хоҳад кард. Ба хато накун брат худ ай қишлоқи Бартанги. Ай Бартанг. Бисёр камтар хитобо муаррифӣ мекунед бо нақсанаш. Ман Фирӯза Абдулкаримов Фирӯз, ман ай Рӯшон ай Бартанг ҳастам. Рекорда худа гуфти 8-1. 11 числа бо бой дорум, хай мебуроем, мебинем чӣ хел мешавад. Каме боша маълумот бо медодед дар бораи қишлоқтон, дар бораи ватан. Дар бораи ватан, если честно, вақте ки ман уҷо мехондум, талаба будум, мо свет набуд, интернет набуд, связ вообще абсолютно набуд. Лекин ман амон вақтҳо шавқ доштам, завқ доштам, хеле машқ кардам. Ҳозир мо ҳама чи ҳаст, ҳам свет, ҳам раҳ, ҳам связ, любой чи дорем. Вот чӣ мегӯм, уверенам ки амон ҷои мо бойцои соз мебурояд иншоаллоҳ. ва я хабари хуш мехоҳам ба худ расонам ки дар Хорӯғ санаи хато накунам 10 август, моҳи август международный кемп бояд кушоянд. Кемпе ки мегӯем байналмилалӣ мешава. Зур мешавад. Бале, аз тамоми ҷаҳон варзишгарон метавонанд биёянд Хорӯғ. Хато накунам чанд ҳазор километр ваи баҳр баландтарай, ай хати баҳр баландтарай Хорӯғ. 2 ё 2.5 ҳазор ба фикр мекунам, хато накунам. Хеле поход. Барои чӣ ки агар машқ кунӣ брат ба фурӯи поён виносливисад гуфти ҳамун гапому лёгкиёт ки лёгкои асп мешава. Айҷо вақте ки иҷа даже душанбе мебӯӣ, уҷа вообще дига худа чувствовать мекунӣ да. Уҷа зура барои машқ зура уҷа. Сами главное амин шароят муайё шавад, бо хуб мешавад. Даже ай Хорӯғ ай бисёр ҷо ҳастанд бойцоле ки ай ҷиҳати набудани амин зал мисол ай кӯдакӣ наметавонад да пеш рафтан. ҳозир вақте ки хеле зало мешавад, ман уверенам ки ай уҷо бойцои соз мебурояд. Лично ман худам ина мактаба буд кардам, машқ накардам. Вообще ягон ҷо машқ кардан нестам. Баъд душанбе ки хонданӣ омадам, уж якум бор дар зал омадам, хай худам медонӣ ки қишлоқ мефуроӣ, мебуроӣ шаҳр, зал медроӣ, вообще понимание надоштам. Лекин задум машқ кардам благодаря тренеру Турсунов Бахтиёр. Аввалин тренер ман амо будай. Беҳтарин. Пеш амуда машқ кардам. Хай задам то мирӯза ина омадам.
Турсунов Бахтиёр яке аз беҳтарин мураббиҳои ҷумҳурияй дар бигем дар таги дасти маҳзан ҳамин одам чунин файтро мисли Отабек Раҷабов тайёрӣ дида калон шудагиянд ва бисёр бисёр файтерҳое ки ду карата се карата чемпиони ҷаҳон шудагиянд бачаҳои ёш дар таҷмаъ барбанд мекардаги қариб ҳамаш шогирдои ҳамон одамай зур тренери зурай беҳад зурай ман ози айни ҳол ягон хел тамос дорем бо тренер ман хатиш связ даем алоқа даем менависем гоҳ совет мепурсем чӣ кор кунем чӣ хел кунем ҳастам дар алоқаям хатиш боихали тренерти бояд чемпион шавӣ бояд мешудем к сожалению ман уҷа кам машқ кардам баъд вақте ки чира буд кардум коллеҷа ман сразу парадам иҷа кадом коллеҷ хондагӣ коллеҷ муҳандисӣ кадом ан Роғунда хондум баъд иҷа омадам дар Душанбе омадум Душанбеда фақат ҳамин машқ давай кардум дигар коллеҷам нашуда Роғунда чӣ кор кардӣ Роғунда ман почти 3 сол хондум уҷа дар Роғун чӣ хондум баъд дура буд кардум паридам омадам иҷа как говорится зиндагиро пеш бурдан асар кардам да ай кӯдаки агар машқ мекардам мумкин ягон чи соза дастигирад мекардам к сожалению вот как говорится очень поздно начал ну ман бас пока накардаистум ман двигаться кардаистум а так всё равно я уже возрастной мне 34 ҳамин бачаҳои ёш мехоҳам ки мисол ҳозир мара дидаистед тамошо кардаистед манам ранги шумои намиҷа калон шудам когда-то ман надоштам да шароят ки ам хел машқ кунам ҳозир иёл любой чӣ доранд ҳамун обш помирда бигӯем ки ҳама ҳамун қишлоқ ҳама ҳамун шаҳрҳо зал доранд агар машқ кунанд агар двигаться кунанд ба ягон чӣ баланд мерасанд самое главное худтона бовар кардан дар кора и пешрафт накунад мара нигоҳ кунед ман до сих пор 34 солаам бомадаистм ҷанг кардаистм бисёр хуб ҳаракат басқад назан дастуд бисёр хуб Фирӯзҷон айни ҳол дар ҷо тамрин мекунӣ ки ёрдам буд метия айни ҳол ман иволҷимда машқ кардаистм пеши Александр Сидорин ва Наврӯзбек Наврӯзбеков дар техника ҳамон ду кас секундира дохта ҳамон қатъи ман пеш омода машқ кардаистм так ҳар ҷо меравам бокс чисто бокс подтягивать кардаистм ки барои ту мисоли ка муҳаббата барои дар ҳами намуди варзиш ҷалб кардак файтерҳои ҷаҳонӣ файтерҳои ҷаҳонӣ если честно бо мегӯм мо надоштем связ надоштем ман баъд фаҳмидем ралле ки ман ҳамун кӯдакӣ Артур Одилбеков мисол хелура мешинохтем ҳамонро нигоҳ кардум ва ҳамин машқа пеш бурдам да а потом уже ба итсора фаҳмидам ҳамин UFC ю дигар организацияро фаҳмидиму фаҳмидам ки ҳам хеле чоп буданд набуда да возможность чтобы ҳаминро нигоҳ кунам бифаҳмам чӣ гапа чӣ хела ай Муборакшоҳ Артур Одилбеков Файзи Тавбатов хай Фардун Одилов ҳаминро баъд фаҳмидам а до этого набуд возможность да хеле мисогам машқ мекардӣ ки баъд якум хел Фёдор Емельяненко хеле баъд тамошо мекардӣ охир мегӯм ки надоштем связ надоштем ки ММА вуҷуд дорад вақте ки буд кардем мактаба ҳамин шаҳрда омадем ба вуҷуд фаҳмидем а до этого хай шароит уҷа чӣ будай да хеле будай вазмин будай телевизор вообще дидаги нестам баъд уже дидум ман машқа хеле шуд ки дер сар кардам да дер сар кардум леки ман гуфтум ман бас кунам машқа дигар машқ намекунам вақте ки Evolve рафтум ам ба итсора дидим уҷа дар Evolve қатишон спарринг даштум кор кардум ба фаҳмидем ки манам хела вай дорам да ман хеле метавонам ҷанг кардан баъд ина боз сар кардам короче ҷанг кардан ахай мебинем дальше чӣ хел мешавад мақсадат чие да ММА мақсади ман дар ММА ин ҳамин братишкое ки мара тамошо доранд ҳамон ҷоимо ҳамора вай кардан ки мисол ҳама вақт возможность аста самое главное худтона бовар кардан кора пешрафт накора мақсад чтобы ҳамо бинанд бифаҳманд ки ҳамин мардак ҷои мо
ҳамин хел хестагия мисол пока ман ягон чӣ кардаги нестам может бит ягон организация созда меғалтум ё бинанд бифаҳманд ки ам хеле вариантҳо ҳастад да мо метавонем кора кардан чисто вот тамира мехоҳам тамом. дар бораи ҳарифи худат чӣ гуфта метавонӣ рӯзи 11 июл ҳарифи ман ҳама вақте ки ҷанг мекунам. Агар имкониятш боша ба забони русӣ, что можешь сказать про оппонента? Потому что этот кусок мы, знаешь, вот как раз таки поставим в социальные сети. Про оппонент очень хороший боец, я его бои посмотрел. Он в ВСА много раз дрался, у него есть там 4 или 5 боев и 3 победы походу. Ничего себе. ВСА, или АСА, или ACB, там, короче, вот. Хороший боец, борется, бьет. Ну, я тоже ударник, я тоже люблю рубиться. Так, посмотрим. 11 покажет там октагоне. А то, что выходишь на замену, брат, это, как бы сказать, не говорит о том, что ты можешь рисковать в этом бою? Я знаю, я рискую, но у меня нет возможности. Я давным-давно хотел попасть в таких организаций известные, которые... А вот сейчас у меня появился шанс, и я этот шанс не упустил и сразу согласился. Я пред этим, вот вы мне предлагали, там, этот, Александр Буторин, да? У него 56 или 56 побед, там, 19 поражений. Я с ним тоже согласен был. Да, на самом деле было такое предложение, вот, искали соперника для Буторина, так как его соперник слетел, вот, и кандидатура Фируза тоже там присутствовала, и, честно говоря, братья, я сам отказался, я не хотел, чтобы Фируз рисковал, потому что долгий, простой, вот, и, ну, победим в этом бою, то можно сказать, что мы можем следующий бой провести, допустим. Без проблем. Мне если даже дадут здесь в этом лиге контракт, я готов, как бы вот, скажем, 35 плюс, я совсем готов бороться. Завтра, после 11 будет ясно, да, там, на что я способен и как я двигаюсь. Посмотрим. Отлично. Фирузҷон ҳаст, ягон гап гуфтам барои ҳамватанон, барои одамое ки мебиёнд рӯзи 11 июл дастгирӣ мекунанд. Марҳамат метавонед даже камера нигоҳ карда гап 11 июл ҳамаи бародароро жда дорам. Ман худум вот аз тамоми кунҷи Тоҷикистон ҷураҳо дорам, бародаро дорам. Ҳама каса биёяд дастгирӣ кунед. Ман чизе ки метавонам, чизе ки дар дасти ман ҳастай, ман ҳамонҷа нишон медиҳам. Так ман уверенам ки бачаҳо мебиёянд дастгирӣ мекунам мара. Агар имконият боша, бо ма медонам ки дар Бадахшони зебоманзар забонҳои ниҳоят зебо вуҷуд доранд, забонҳои шуғнонию, забонҳои язғуломию, хато накунам, бо ягон забони дигар ҳаст, брат? Ҳастай, рӯшонӣ ҳастай. Бисёр хуб, бо забони шуғнонӣ, рӯшонӣ агар имконият боша, бо як гӯш кунем, як даъват шуда мешавад. Салому алейкум, фиродари ахзинен. 11 июлта аз баромад кунам Open FC. Ядав поддержка кунав. Ҳар чиза молодо саюд, ҳар чиз сафар даем. Дам рӯз аз октагона довисам. Уверенам, зарраем извод. Тамадел фука шод кунам. Фука тамаждатам. Ядав дастгирӣ кунав, лапат хушсавам. Бисёр хуб. Ман ҳатто даже бачаҳо ростша мегӯям, фикр накунед ки мисоли гап ман ҷудо мекунам ягон каса, и хали гапу кор нест. 10 солаҳо шумо намешиносен, ҳамин бачаҳои Бадахшон вақте мебинанд дастгирӣ мекунанд ку, дастгириҳошон даже дигар хеле чот канх мебиёнд, хушра канх як овоз қатем вақти ҳопиза даже дастгирӣ мекунанд ку, мисоли гап урч меган канх зал меҷума, фаҳмидӣ? ё ки муборакшоя фидоӣ меган канх кайф мекунанд, мардум ҳама кайф мекунанд. беҳтарин мешавад. дӯстони азиз, ана ҳама каса, тамоми ҷумҳурӣ, тамоми мардуми Тоҷикистон, мо шумо интизорем рӯзи 11 июл. рақамҳои телефон дар поён мемонем. дӯстони азиз, метавонед ба ин рақамҳо нависен, занг занен, хубтараш дар WhatsApp сообщение SMS нависем, барои шумо ҳама вақт чиптаҳоро дастрас карда мерасонем. Тамом. Ташаккури зиёд, Фирузҷон. раст ки яку дар ҳаминҷа шиштагием гап задисем, ана барои ман ва барои миллионҳо ҳамватанои мо дар бораи Бадахшон хабар фаҳмидан, дар бораи мардуми зебои Бадахшон ниҳоят ҷолиб аст. каме ҳам бошад дар бораи ҷотон камтар нақл кунем, мисоли гап дар бораи забонтон, дар бораи фарҳангтон, барои ҳама интерес не.
ай чӣ сар канам ака я вақт медонистм ки ами хабари нохуш буд дар Бартанг сел омадагӣ буд раҳҳоро вай кардаги буд камтар чиштак 7 сол 8 сол пеш буд хато накунам ҳамин чизо ҳозир чӣ хеле аҳволи мардум раҳҳо мисоли гап созае ҳозир вот пеш реалне да мисол мо аймун ҷои худумон то хӯрок омадан мо дар 6-7 рӯз дар кор будае ини раҳ набуд мисол пиёда мерафтем я вот худуман ира вай дорам да ҳозир раҳа ҳама созай мошино як 3-4 сода па худ 5 сода аймун ҷои мо то вая мерасанд то маркази ноҳияра маркази вилоята не рӯшон хай рӯшон бо 2 соат раҳ па худ 2 соат да то раҳе ки лави дарёра ана мун чи да ҳозир хеле хуб шудае шароит хеле хубай мегӯм ку ҳозир ранҷ надоштем ичи ҳозир ҳамаш дорем ман худум воситараз кардаистам ҳамун ҷои худум да потому что ман намегӯм ки ман мисол ай Бартангум именно Бартангда бисозем леки по-любому да тянет ҳамун ҷое ки ба дунё омадагӣ ман барои ман мисол ширинай да ҳамун ҷояк баъд мехоҳам ҳамунҷо худум я зал созам ана беҳтарин ҳамун бойцовский зал планирова кардаистам хай бобои ҳастанд бародарое ки дастгирӣ мекунанд ҳамин план дорам да ҳамун зална месозам худум меравам онҷо як боец буд ки номаш Нодир Алидодов додара ки хидмаи вай ай ишкошим авё ки ай Вахон ай Вахон ам ишкошим Вахон наздик нест гирда хир ам ишкошим Вахонда медурад Вахон медура бисёр хуб то есть Вахон ишкошим медурад бисёр хуб ана ҳавай ман гуфтаги буд ки акай Баҳриддин гуфт дар ҷои мо зиндагӣ кардан ин худш як қаҳрамонист то же саме аймон мардум бад ай чӣ ҳисоб мисоли гап зиндагишона пеш мебаранд дар ҳамон тарафо чорводорӣ доранд ё мисоли гап ягон шикорӣ мекунанд мардум чӣ хел бигӯм меҳнат мекунад да например чӣ хел меҳнат сол замин корӣ мекунанд ҳамун гандум пандум картошка ҳам хеле замин ҳаст замин ҳаст кишт ҳаст ҳаст ҳамин хеле кор хати зиндагиро пеш бурдаистанд хай бо доранд ҳамин гӯспанду гов арчи ам хе категория как обычно хоҷагӣ хизча дорад зиндагӣ ҳатак ҳозир нормальне ҳозир ман уверенам ки бо мумкин созтар мешавад иншаалло бо созтар мешавад потому что сами главное ҳамин тинҷи ободӣ бошад ҳамаш мешавад иншаалло бо созтар мешавад чӣ хеле ки шоир Мирзо Турсунзода гуфтагӣ буд одамон аз дӯстӣ ёбанд бахт душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт дар ҳақиқатан ҳам дӯстию рафоқат рафту омад бошад ватани азизи мо обод мешавад як тарафи дигар бигирем ҳамин тоҷикистони мо аввал раҳ надошт гуфт мисоли гап равобит ҷаноби Олия мега равобит нест хештаборӣ нест барои ҳамқа и гузар ав гузар мисоли гап вай мекарда мисоли гап отличаться мекунад фарқ мекунад мисоли гап рафту омаду связи нест худо ба шукр связи ҳаст тамоми тоҷикистон ҷои кифора мисоли гап мерия боҷа ҳаста ман мегӯ раҳ айҷа Москвада будум пеш 2010 буд ба худ 2010 рафтум мошин рафтем рай наақака поён нигоҳ мекунӣ дарёҳай метарсида реально чӣ хел просто нигоҳ мекунӣ ки ҳозир меғалти иҷа баъд инаи сол рафтум ҳама ништак раҳра ҳама хел калон кардаген ки ман 10 сол шуда 9 сол нарафтум баъд ина теперь ҳар моҳ пашти рафтан омадаистум бисёр хуб худ дариҷа дар Москва оила дорӣ фарзанд дорӣ хато накунам зиндагӣ дорӣ хуб аста ана дариҷа чӣ кору бор мекунӣ мисоли кроми спорт ман чӣ меонам ки спорт гуфтем гапо тивани па кор мед ман иҷа тренерӣ кор кардаистам кӯдакора машғул додаистам мошалло бисёр шогирд дорам ана мо худ зиндагиро пеш бурдаистам мошалло ман раньше зал доштам ай Москвада ҳамин вес Тоҷикистон бигӯм хато накунам пеш ман домадам бепул машқ кардам ҳозир бародаро агар тамошо доред мара 11 июлда бой дорам ҳамун рӯзоро дар ёдтон биёред биёед ҳамакаса ҳамун чӣ хел залда ҷамъ будед биёед ҳамакаса дастгирӣ кунед мара бисёр буданд гидӣ 200 нафар одам пеш 600 квадрат зал буда ҳамин одамо пеш манда бепул машқ карданд ай любой кунҷи Тоҷикистон буданда бачаҳо бепул машқ карданд бисёр хуб як чиз дигаро ба маварид аст ман дар ҳаминҷа қайд кунам дӯстони азиз
санаи 11 июл бо ҳамроҳии Фирӯз бо ду намояндаи дигари ватани азизи мо баромад мекунанд. Ин Дамир Аминов ва Наибов баромад мекунанд. Хоҳиш мекунам дӯстони азиз биёен ҳамакаса сарҷам ҳам файти Фирӯза гузаронем бо сари баланд иншоаллоҳ ва ҳам файти ин ду бачаки дигарам гузаронем. Сабаби асосиш ҳамин аст ки Аминов бой за титул дора ва бисёр хуб мешуд ки агар дар ҳамин ҷо ҳамакаса сарҷам мешунем. До Аминов, кстати, был чемпион Муебшо Глобов 66 килограмм. Да, и он оставил титул и ушел в другую лигу. Вот теперь по наследству меганку бояд тоҷики дига да бояд гузара да гуфт я муга по ами титул. Ҳамаш мо интизорем дӯстони азиз ҳамакаса сарҷам аз сарҷамӣ гуфт я муга по мо меёвем беҳбудӣ. Дӯстони азиз ҳамаш моро мо интизорем. ҳамаро жда дорем. Биёед тем более се кас хато нагӯм. Бале. Се кас мезанем, ҳамакаса дастгирӣ кунед, мо газоват мекунем, ҷанг мекунем ва каме ҳам бошад шуморо хурсанд мекунем бо мо победаи худмон. Бале, бале. Фирҷон ташаккури зиёд ки омадӣ ба студия. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд. Хоб.